30 сентябр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади ифтитоҳи як қатор иншооти таъиноти гуногун ва шиносоӣ бо вазъи зиндагии мардум бо сафари корӣ ба ноҳияи Файзобод ташриф оварданд. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст дар ноҳияи Файзобод аз намоиши маҳсулоти кишоварзӣ, аз ҷумла сабзавот, анвои гуногуни меваҳои тару хушк, маҳсулоти консервашуда, полезӣ ва ғалладонагию лӯбиёгиҳо, ки дар кишти тирамоҳию баҳорӣ ва такрорӣ бо истифода аз обу ҳавои мусоид, замини ҳосилхез ва тухмиҳои хушсифат ба даст омадаанд, дидан намуданд. Ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки соли равон кишоварзони ноҳия бо истифода аз имкониятҳои мавҷудаи табиӣ майдони кишти зироатҳои кишоварзиро ба 10 214 гектар расонидаанд. Бартарӣ ба зиёд намудани масоҳати кишти ғалладонагӣ, лӯбиёгиҳо, зироатҳои техникӣ, картошка, сабзавот ва полезӣ, ки иқлими ноҳия барои кишту парвариши онҳо бештар мусоид мебошад, дода шудааст. Меҳнати пайвастаи хоҷагидорон ва риояи агротехникаи кишту парвариш имкон фароҳам овард, ки дар ноҳияи Файзобод афзоиши истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ таъмин шавад. Дар доираи дастуру супоришҳои Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва нақшаи тасдиқнамудаи Вазорати кишоварзии Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар ноҳияи Файзобод зиёда аз 10 000 гектар замин ба кишти баҳорӣ барои соли 2025 вобаста карда шуда буд, ки аз иҷрои нақша бо сарбаландӣ ноҳияи Файзобод баромад ва барои ғанӣ гардондани бозорҳои ҷумҳурӣ, инчунин дар таъмини амнияти озуқавории Ҷумҳурии Тоҷикистон деҳқонони ноҳияи Файзобод саҳми арзандаи худро мегузоранд. Тавре иттилоъ дода шуд, ба ҳолати 1 сентябри соли 2025 дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ноҳия 7116 тонна картошка, 7039 тонна ғалладонагӣ, 7646 тонна меваҷот, 6097 тонна сабзавот, 155 тонна ангур, 9 тонна полезӣ, 10 755 тонна шир, 2156 тонна гӯшт, 53 тонна асал, 2,8 тонна моҳӣ ва 48 миллиону 375 ҳазор дона тухм истеҳсол шудааст. Мо дар як сол бештар аз 100, 110, 120 миллион истеҳсоли тухмчӣ дар дӯш дорем ва имрӯзам тамоми маҳсулоти мо дар тамоми манотиқи кишвар, дар мағозаҳо барои мардуми Тоҷикистон тақсим карда мешавад. Дар оянда барнома дорем, ки дар 2 соли оянда ҳаҷми истеҳсолро ба 200, 250 миллион дона расонем ва ҳамзамон ифтитоҳи истеҳсоли мурғи гӯштрамчӣ баро монем ва дар 2 соли оянда ҳаҷми истеҳсоли гӯштро низ ба 1500, 2000 расонем. То соли 2018, то набудани имтиёз, дар ин бахш хеле мушкилии зиёде буд ва корхонаҳои саноатӣ пурра фаъолият карда наметавонистанд ва теъдоди саршумори истеҳсолиам хеле кам буд. Ва ҷаноби олӣ ҳамаи инро ба инобат гирифта, барои мардуми Тоҷикистон, барои соҳаи паррандапарварӣ, моҳипарварӣ аз соли 2018 дар тӯли 6 сол имтиёз доданд. Ва дар тӯли ин 6 соли имтиёзие, ки аз ҷониби ҷаноби олӣ барои соҳаи паррандапарварӣ пешниҳод карда шуда буд, як такони ҷиддӣ ҷиҳати пешравии ин соҳа ба вуқӯъ омад. Ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки дар ноҳия ҷамъоварии ҳосили помидор, ҷуворимаккаи дон, қаламфури булғорӣ ва лӯбиёгиҳо аз кишти такрорӣ дар майдони 240 гектар идома дорад. Намоишгоҳ, ки дар шакли хеле ҷолибу диданӣ пешниҳод гардид, баёнгари фаровонҳосилӣ ва таҷрибаи ғании сокинони заҳматқарини ноҳия дар самти истифодаи замин аст. Имконият дорем, ки маҳсулотҳои боғро зиёд намоем, истеҳсоли мева дар ноҳия зиёд намоем, инчунин истеҳсоли сабзавотро зиёд намоем. Маҳсули ҳунари занону кадбонуҳои ноҳия, аз ҷумла анвои гуногуни нон, фатир ва кулча ҳам дар шакли густурда бозгӯи заҳмати аҳлона аст. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулини ҷумҳуриявию маҳаллӣ ва кишоварзони ноҳия барои боз ҳам баланд бардоштани иқтидори истеҳсолӣ, ҷамъоварии беталафи ҳосил, захираи маҳсулот барои давраи тирамоҳу зимистон, зиёд намудани масоҳати боғу токзор ва дар муҳлати муайянгардида бо истифода аз тухмиҳои серҳосили минтақа гузарондани кишти тирамоҳӣ дастуру тавсияҳо доданд.